Авиасообщение между Ташкентом и Душанбе. сафири Узбекистон ки рӯзи 4 апрел дар Душанбе зимни муаррифии хатсайри ҳавоии Тошканд-Душанбе Тошканд суҳбат мекард, таъхири ин парвозҳоро ба чанд омил аз ҷумла таъхир дар оғози фурӯши билетҳо ва то ба ҳол боз нашудани дафтари ширкати ҳавопаймоии Somon Air-и Тоҷикистон дар Тошканд рабт дод. Сафири Узбекистон афзуд ки кишвараш ҳавасманди оғози парвозҳо аст. Не надо искать черную кошку в темной комнате. таъкид мекунам ки гурбаи сиёҳро набояд дар ҳуҷраи торик ҷуст. Набояд ин масъаларо тобиши сиёсӣ дод. мо муҳим мешуморем ки бастаи ҳуҷҷатҳо қаблан бояд дуруст бошад. ин ба омилҳои имрӯза рабт мегирад. яке аз онҳо вазъияти атрофи минтақаи мо аст. Один из них – ситуация, которая складывается вокруг нашего региона. дар ин маросим намояндаи ширкати ҳавопаймоии Узбекистон ҳавоюларӣ гуфт ки то охири ҳафтаи ҷорӣ ҳамаи ҳуҷҷатҳо барои роҳандозии ин парвозҳо таҳия мешаванд ва қарор аст нахустин парвоз рӯзи сешанбе 11 апрел аз Тошканд ба Душанбе сурат бигирад. қарор буд ин парвоз имрӯз 4 апрел анҷом мешуд. Как ранее я сказал, оформление представительства и регистрация в государственных органах мы буквально закончили. тавре гуфтам ба қайдгирии намояндагӣ ва сабти мақомоти дахлдорро ҳамагӣ 3 рӯз пеш ба итмом расондем. ахиран ҳуҷҷатҳоро дирӯз такмил кардем ва фурӯши чиптаҳоро ҳам ба роҳ мондем. то ин замон ба таври густурда фурӯши чипта набуд. агар таваҷҷӯҳ карда бошед, ҳамагӣ дар 2 рӯзи ахир тавассути расонаҳо ва эълони табулҳо ба тарғиби фурӯши чипта пардохтем. И в средства массовой информации, и баннеры мы начали сейчас уже крепить на больших центральных улицах. дар ин ҳамоиш гуфта шуд ки ҳоло намояндагони ширкати ҳавоии Somon Air дар Тошканд қарор доранд ва фардо 5 апрел як ҳайати калон иборат аз намояндагии дастгоҳи раиси ҷумҳури Тоҷикистон, вазоратҳои нақлиёт, корҳои хориҷӣ, адлия ва дигар неҳодҳои масъул озими Тошканд мешаванд ва як рӯз баъд бо мақомоти Узбекистон роҷеъ ба масоили вобаста ба парвозҳо аз ҷумла боз кардани намояндагии Somon Air дар он кишвар гуфтугӯ хоҳанд кард. пас аз натиҷаи мулоқоти ҷонибҳо ҷадвали парвозҳои мунтазам омода карда мешавад. сафири Узбекистон ҳамчунин аз баланд будани нархҳо нигаронӣ карда ва гуфт ки бояд сари поин бурдани нархи чиптаҳои ҳавопаймоии Душанбе Тошканд андеша кард. $140 за 45 минут полета – это неправильно. $140 барои 45 дақиқаи парвоз нодуруст аст. нархро бояд ҳатман поин бурд. барои он ки бояд мардуми оддӣ парвоз кунанд, соҳибкорон тавассути мо ҳам метавонанд ҳар ҷо ки хоҳанд раванд. И купить билет за любую цену. нахустин парвоз аз Душанбе ба Тошканд қарор буд рӯзи 20 феврали соли ҷорӣ анҷом мешуд, вале баъди манъи қабули ҳавопаймои Душанбе мақомоти Узбекистон гуфтанд ки парвоз ба далели саривақт таҳия нашудани асноди зарурӣ аз тарафи ширкати Somon Air-и Тоҷикистон ба таъхир афтодааст. Узбекистон ҳавоюларӣ гуфт ки қарор буд асноди расмӣ дар бораи парвозҳо аз Душанбе ба Тошканд чанд рӯз пеш аз парвоз ирсол гардад. Шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.